ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Хуншагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории мулоқотҳои навбатии гурӯҳҳои таблиғотӣ бо кормандон ва сокинони пойтахт бо мақсади шаҳротавзеи паёми сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ. тақвияти корҳои созандагии ободонӣ дар пойтахт, идомаи маъракаи ниҳолшинонӣ аз ҷониби масъулин дар ин доира. баргузории мусобиқаи кушод оид ба ҷудо миёни наврасону ҷавонон дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. бо мақсади шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ин навбат мулоқоти гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо кормандони соҳаи корбозанон ва оилаи пойтахт доир гардид. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур мулоқоти гурӯҳи таблиғотии ин навбат бо кормандони соҳаи корбозанон ва оилаи шаҳри Душанбе доир гардид. зимни баромади худ муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода изҳор дошт ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як барномаи мукаммале мебошад ки ҳамчун ояндасози миллату давлат арзёбӣ мегардад. тавре дар паём сарвари давлат таъкид доштанд ҳоло дар кишвар дар самти ҷалби сармояи ватанию хориҷӣ, таъсиси корхонаҳои саноатӣ, сохтмону азнавсозии иншооти энергетикиву нақлиётӣ, истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ, тавсияи хизматрасониҳо, густариши ҳамкориҳои минтақавию байналмилалӣ ва татбиқи лоиҳаҳои муҳим тадбирҳои мушаххас амалӣ шуда истодаанд. ҳамчунин дар паёми имсолат таъкид гардидааст ки ҳукумати мамлакат бояд самтҳои афзалияноки рушди технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, саноати кунунӣ бо суръат бо технологияҳои муосир, истифодаи имкониятҳои транзитӣ ва сайёҳӣ, идомаи ислоҳоти идоракунии давлатӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва беҳтар гардонидани фазои сармоягузориро тақвият бахшад. дар ҷараёни мулоқот изҳор гардид ки кормандони соҳаи корбозанон ва оила дар самти татбиқи сиёсати давлатӣ оид ба дастгирии занон, таҳкими пояҳои оила, баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва иҷтимоии занон фаъолияти мунтазам ба роҳ мондаанд. ҳамчунин зикр гардид ки тавассути баргузории мулоқоту вохӯриҳо, семинарҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ, тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати пешгирии мушкилоти иҷтимоӣ, таҳкими муносибатҳои оилавӣ ва тарбияи насли солиму огоҳ амалӣ мегарданд. дар идомаи баргузории мулоқоту вохӯриҳои судманд ки аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо сохторҳои гуногуни пойтахт доир гардида истодааст, ин навбат вохӯрии масъулини мақомот бо сокинону истиқоматкунандагони шаҳраки 32 ноҳияи Сино баргузор шуд. гузориш дар ин хусус. паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон воқеан ҳам дастури муҳим ва раҳнамудсоз барои ҳар як сокини кишвар, алалхусус наврасу ҷавон маҳсуб ёфта. ҳар як шахси ватандӯстро водор месозад ки дар рушди минбаъдаи ватани маҳбубамон Тоҷикистони соҳиби истиқлол нақши сазовор дошта бошад. ин нукта таъкид гардид зимни суханронии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо сокинону истиқоматкунандагони шаҳраки 32 ноҳияи Синои пойтахт. ҳозирин дар идомаи суханронии хеш саҳми беназири пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пешрафт, ободию шукуфои кишвар, дастгиру ғамхориҳои ҳамешагиашон нисбат ба табақаҳои гуногуни ҷомеа, аз ҷумла наврасону ҷавонон, маъюбону барҷомондагон ва дигар қишри ҷомеа ёдовар шуда, ҳозиринро бари содиқ будан ба кору пайкорашон, даъват намудани аҳли ҷомеа ба илмомӯзӣ, дӯст доштани ватан ва арҷгузорӣ ба муқаддасоту арзишҳои миллӣ даъват намуданд. аз ҷониби баромадкунандагон масъалаҳои татбиқи самтҳои стратегияи мамлакат, баландбардоштани маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва буҷетӣ, инчунин стипендияҳо, нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, дастовардҳо дар соҳаи нақлиёт, бахусус нақлиёти истифодаи умумии пойтахт, татбиқи босамари сиёсати давлатӣ дар соҳаи кор бо ҷавонону варзиш, маорифу фарҳанг, тандурустию ҳифзи иҷтимоӣ, таваҷҷӯҳ ба бонувону кӯдакон, маърифати шаҳрнишинӣ, ҳарчи бештар ба созандагию бунёдкорӣ машғул шудан ва расидан ба қадри заҳматҳои шабонарӯзии давлату ҳукумат, аз ҷумла роҳбарияти давлат таваҷҷӯҳ карда шуд. гуфта шуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола бо паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намуда ба масоили рушду тараққиёти соҳаҳои ҳаётан муҳими давлат, пешрафти ҷомеа, баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ, густариши фазои инноватсионӣ ва дигар бахшҳои калидӣ ишораҳои махсус зоҳир намуда, баҳри рафъи камбудиҳои ҷойдошта ба роҳбарони мақомоти дахлдор дастуру супоришҳои мушаххас медиҳанд.
در پایتخت مملکت با مقصد شرح و توضیح نکته‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی مملکت و دستاوردهای 34 سال صاحب استقلالی، ملاقات گروه تبلیغاتی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه ادامه دارد. این نوبت چنین واخوری سودمند در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 ناحیه اسماعیل سامونی برگزار گردید. پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون با مجلس عالی مملکت همچون برنامه دورنمای دولتی در سمت عملیگردانی هدفهای رشد استوار کشور نقش محوری داشته، جهت تامین رشد نشاندهنده‌های اساسی اقتصادی و بهتر نمودن زندگی شایسته ساکنان کشور زمینه اساسی می‌گذارد. با مقصد آموزش و شرح و توضیح نکته‌های پیام پیشوای ملت در شهر دوشنبه گروه‌های کاری تشکیل شده و خوری‌ها با ساکنان پایتخت راه اندازی می‌گردد. ملاقات اعضای گروه کاری این نوبت با ساکنان محله‌های سرخاب، زحمت‌آباد و محمدالله خالوی ناحیه اسماعیل سامانی پایتخت در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 ناحیه نامبرده برگزار گردید. در چاره‌بینی اعضای گروه کاری ضمن برآمد خود دایر به مهمیت پیام سرور دولت همچون سند راهنما اندیشه‌رانی نمودند. تاکید کرده شد که تاجیکستان در مرحله نوی رشد و ترقیات خود قرار داشته با عملی نمودن استراتژی و برنامه‌های اقتصادی و اجتماعی با دستاوردهای نظررس نایل گردیده ایستاده است و ساحه اجتماعی و اقتصادی همچون بخش مهمی رشد کشور در محور پیام امساله پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون قرار دارد. اینچنین شهروندان ضمن این واخوری‌ها با رعایت آداب درست شهرنشینی، وسعت تدبیرهای آبادانی سازندگی و تشکیل و اشتراک فعالانه در شنبگی‌های ناحیوی و عمومی شهری دعوت گردیده با آنها امکانیت داده شد که از مشکلات و کمبودی‌های جای داشته در تمام بخش‌ها صحبت کنند. زیرا یکی از هدف‌های اساسی تأسیس گروه تبلیغاتی و تشکیل واخوری‌ها با ساکنان محض آگاهی یافتن از مشکلاتشان با راه تشکیل صحبت آزاد و آشکارا با خود آنها میباشد. در ملاقات نوبتی گروه تبلیغاتی با راهبری نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و مسئولین دیگری مقامات که با استقامت کنندگان محله‌های سرخاب، زحمت‌آباد و محمدالله خالوی ناحیه اسماعیل سامانی پایتخت صورت گرفت، مسائل‌های در بالا ذکر گردیده بررسی کرده شدند. دوام سال 2025 توسط همه تلویزیون‌های جمهوریوی و منطقوی 145 لایحه و برنامه نوی تلویزیونی عملی کرده شد که این برنامه‌ها توانستند گوناگون رنگی و ماهیتاً دگرگون کردن محتوای افیر شبکه‌های تلویزیونی را تامین سازد. در برابر این دوام سال گذشته ثبت یک قطار فیلم‌های مستند از موضوعهای تاریخی جمهوری صورت گرفته بود. این همه توانست افیر شبکه‌ها را رنگین‌تر کند. تفصیلات بیشتر در این خصوص. тавре дар нишасти матбуотии кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъкид гардид, муассисаи давлатии телевизиони синамо бори аввал сабти силсилафилми бадеиро бо номи нерӯи ишқ амалӣ кард ки аз ин ба баъд филмофарони тоҷик нақшаи таҳияи силсилафилмҳоро дар жанрҳои гуногун бештар хоҳанд кард. агар сабти филми бисёрсирагии дастовард барои телевизиони синамо бошад, масъулони кумитаро дигар дастовард дар соли гузашта бештар рӯҳбаланд кардааст. бино ба иқрори масъулон дар доираи татбиқи барномаи соҳавӣ дар соли сипарӣ гардида барои телевизионҳои ҷумҳуриявӣ минтақавӣ ва радиоҳо таҷҳизоти зарурӣ харидорӣ гардиданд ки он ҳама аз дастгоҳҳои муосири наворбардорӣ, танзимгоҳҳо, дурбинҳои касбӣ, таҷҳизоти равшандиҳӣ ва дигар воситаҳои беҳсозии сифати барномаҳо мебошад. ба иқрори масъулон маҳз чунин ғанисозии баъзеи техникии шабакаҳо буд ки сифати эфир нисбатан беҳтар гардид. агарчи норасоии мутахассисони ҳирфаӣ чун солҳои қаблӣ дар соли 2025 дар соҳаи радио телевизион низ ба мушоҳида расида бошад ҳам тариқи эълон кардани озмуну кастингҳо шабакаҳо тавонистанд мутахассисони ҷавонро ҷалб кунанд. инчунин соли сипаригардидаро кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тавонистааст бо фиристодани 20 нафар мутахассисони соҳа барои бозомӯзӣ ба хориҷи кишвар ҷанбаст намояд. дар баробари ин дар як соли гузашта шумораи зиёди кормандони радио ва телевизионҳои ҷумҳурӣ тавонистанд аз курсҳои бозомӯзии муассисаи давлатии академияи васоити ахбори оммаи тоҷикистон гузашта малакаи касбии худро баланд бардоранд. вазифаи дигаре ки аз сари соли 2026 дар назди кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гузошта шудааст татбиқи босамари барномаи давлатии пахши телевизиони рақамӣ барои солҳои 2026-2030 мебошад ки дар ин давра бояд фарогирии мавҷи шабакаҳо вусъат дода шуда дастрасии он ба сокинони ҳамон минтақаҳои кишвар таъмин карда шавад.
кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани маърифати санитарию беҳдошти аҳолӣ аз ҳисоби мутахассисони корхонаҳои зертобе бо ҷалби мутахассисони хадамоти назорати давлатии санитарию эпидемиологии вазояти тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда дар шаҳру ноҳияҳо бо аҳолӣ ва аҳли ҷамоатчигӣ дар давраи ҳисоботӣ зиёда аз 14036 суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуда роҳҳои пешгирӣ ва мубориза бо бемориҳои зоонозӣ мавриди муҳокима қарор дода шуданд қайд гардид зимни нишасти матбуотии кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. Инчунин маводҳои таблиғотӣ омода шуда ҳамзамон якчанд барномаҳои телевизионӣ оиди пешгирии бемории сухтанӣ, ҳорӣ ва бои сумдард ва табихунин таҳия ва намоиш дода шуд. Аз тарафи марказҳои таъминоти бехатарии озуқавории шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар соли 2025 ба иншоотҳои нигоҳдорӣ, амборхонаҳо, сардхонаҳо, сехҳои коркарди маҳсулоти чорводорӣ, дуконҳои гӯштфурӯшӣ, нуқтаҳои забти чорво ва ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ 11197 адад аттестатсияи боитарию санитарии шароити истеҳсолӣ дода шуда, аз ин ҳисоб ба буҷаи ҷумҳурӣ 1,912,050 сомонӣ маблағ ворид гардидааст, ки ин нисбати соли 2024 ба андозаи 216,665 сомонӣ зиёд мебошад. зимни баргузории нишасти матбуотии агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иброз гардид, ки ба ҳолати 1 январи соли ҷорӣ дар мақомоти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот шумораи умумии воҳидҳои корӣ 22817 ададро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 440 воҳид зиёд гардидааст. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. сабабҳои зиёд гардидани воҳидҳои корӣ таъсиси мақомоти нав аз ҷумла кумитаҳои хоҷагии манзилию коммуналӣ оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, агентиҳои инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, ҳифзи мероси тарихиву фарҳангӣ, таҷдиди сохтор ва зиёд гардидани воҳидҳои корӣ дар баъзе вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба монанди вазоратҳои мудофиа, корҳои хориҷӣ, кумитаҳои андоз, кор бо занон ва оила, агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдо, ноҳияҳои Балҷивон, шаҳри Нав, Рашт ва дигар мақомоти давлатӣ, инчунин ворид гардидани хизматчиёни давлатии қисми шаҳрвандии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба ҳисоботи оморӣ агентӣ мебошад. тибқи таҳлилҳо, шумораи занон дар давраи ҳисоботӣ дар дастгоҳҳои маҷлиси намояндагон, агентиҳои инноватсия ва технологияҳои нав, назорати давлатии энергетика, вазоратҳои адлия, молия, кумитаҳои кор бо занон ва оила, ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, қисми хизмати давлатии шаҳрвандӣ, хадамоти зидди инҳисорӣ, агентии ҳифзи мероси фарҳангӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии Суғд, шаҳру ноҳияҳои Айнӣ, Диваштич, Гулистон, Истиқлол, Леваканд, шаҳри Туз, Шомансур, Барзоб, шаҳри Нав, Рашт ва дар 35 вазорату идораҳо аз 1 то 4 нафари зиёд шудааст. мувофиқи таҳлилҳо, шумораи хизматчиёни давлатӣ, ки дар соли 2026 ба синни ниҳоии хизмати давлатӣ мерасанд, 243 нафарро ташкил дода, 10 нафар хизматчии давлатӣ бо тамдиди муҳлат фаъолият доранд. ба ҳолати 1 январи соли 2026 дар 81 иншоотҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, фарҳанг, кишоварзӣ, варзишӣ, обрасонӣ, соҳил мустаҳкамкунӣ ва ободонӣ, маъмурӣ, корхонаву коргоҳҳои саноатӣ, таъмири роҳҳо ва пулҳо, хизматрасонию савдо, корҳои сохтмонӣ ва таъмиру барқарорсозӣ ба анҷом расида мавриди истифода қарор дода шуданд, ки 66% иҷрои нақшаро ташкил медиҳад. агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон минбаъд низ фаъолиятро дар доираи ваколатҳои худ самаранок бароҳ монда барои татбиқи сиёсати давлатӣ ва қонунгузории соҳаи хизмати давлатӣ дар мақомоти давлатӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. фаъолияти академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи ҳисоботӣ дар асоси конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, қонунҳои соҳавӣ дар самти маориф, таҳсилоти олии касбӣ ва хизмати давлатӣ, қарорҳо ва санадҳои меъёрии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин санадҳои дохилии меъёрии академия бароҳ монда шуд қайд гардид зимни нишасти матбуотии академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон.
дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 539 нафар кормандон омӯзгорон кору фаъолият менамоянд ки аз ин шумора 432 нафарро кормандони асосӣ ва 107 нафарро омӯзгорони ҳамкори беруна ташкил медиҳад. аз 432 нафар кормандони асосӣ 265 нафар омӯзгорони асосӣ ва 63 нафар кормандони техникӣ ва ёрирасон мебошанд. қобили зикр аст ки аз шумораи умумии кормандони асосӣ 190 нафарро занон ва 242 нафарро мардон ташкил медиҳанд. ҳамзамон аз 190 нафар кормандони зан 21 нафар вазифаи роҳбариро бардошт доранд. қайд гардид зимни нишасти матбуотии академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар соли 2025 бо мақсади ба низом даровардани раванди таълим, баландбардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва донишазбаркунии донишҷӯён ва ба талаботи бозори меҳнат мувофиқ гардонидани равияю ихтисосҳои академия, ҳамчунин хубу беҳтар намудани корҳои ташкилӣ, таълимию методӣ, корҳои назаррас амалӣ гардид. соатҳои таълимӣ дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли таҳсили 2025-2026 дар 16 кафедра тибқи нақшаҳои таълимии амалкунанда 182804 соатро ташкил медиҳад ки нисбат ба соли гузашта 55626 соат зиёд мебошад. дар соли 2025 аз ҷониби ҳайати омӯзгорону профессорони академия 19 монографияи илмӣ, 13 китоби дарсӣ, 46 адад воситаи таълимӣ ва дастури таълимӣ омода ва 17 маводи конференсияҳо ба таб расонида шудааст. қайд гардид ки фонди китобхонаи илмӣ 2 млн 284 000 нусхаро ташкил медиҳад. аз ин шумора 28 000 нусха дар хазинаи асосӣ ва 2 млн 256 000 маводҳои электронӣ дар фонди китобхона дастрас мебошад. дар давраи ҳисоботӣ дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино теъдоди донишҷӯён 13860 нафарро ташкил дод ва якҷоя бо муҳассилини баъди дипломии илмӣ ва муолиҷавӣ теъдоди умумии таҳсилкунандагони донишгоҳ 15766 нафарро дар бар мегирад. қайд гардид зимни нишасти матбуотии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино. роҳбарият ва ҳайати профессорону омӯзгорони муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино дар соли 2025 фаъолияти худро дар доираи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳо оид ба иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, супоришҳои протоколии маҷлиси ҳукумат ва маҷлиси раёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, стратегияву барномаҳои соҳаи тандурустӣ ва маъориф, қарору фармоишҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати маъориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои шӯрои олимон ва раёсати донишгоҳ ба роҳ монда дар самти таълиму тарбия, таҳқиқоти илмӣ, корҳои муолиҷавӣ ва пурзур кардани пойгоҳи моддию техникии донишгоҳ ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. гуфта шуд зимни нишасти матбуотии муассисаи давлатии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино. айни замон дар донишгоҳ 1645 нафар донишҷӯёни хориҷӣ аз 28 давлати дунё дар ҳоли таҳсил мебошанд. аз онҳо дар сатҳи то дипломӣ 1616 нафар донишҷӯ ва дар сатҳи баъди дипломӣ 29 нафар муҳассилин ба таҳсил фаро гирифта шуданд. дар донишгоҳ таҳсил бо 3 забон давлатӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. бо назардошти талаботи соҳаи тандурустии кишвар, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии озмоишҳои тиббӣ ва иҷтимоӣ ва ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иҷозатномаи фаъолияти таълимӣ 2 ихтисоси нав биохимияи клиникӣ ва психологияи тиббӣ илова карда шуд, ки қадами нав дар рушди ин соҳаҳои муҳим мебошад. ҷиҳати амалисозии барномаи давлатии кабудизоркунӣ то соли 2040 ва барои табдил додани шаҳри Душанбе ба як шаҳри сабз, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино маъракаи кабудизоркуниро амалӣ карда дар доираи ин маърака нави Ниҳоли санавбар шинониданд.
бо мақсади иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2040 ва татбиқи ташаббусҳои роҳбарияти шаҳри Душанбе дар самти ободониву кабудизоркунӣ, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Сино 500 бех ниҳоли навъи санавбар шинониданд. Тадбири мазкур ҷузъи ҷорӣ намудани кӯчаву хиёбонҳои пойтахт ба шаҳри сабз ва пешгирии камшавии майдони сабз ба ҳисоб меравад. ҳамчунин дар доираи иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе мавсими ниҳолшинонӣ дар тамоми шаҳраку маҳаллаҳо ва кӯчаву хиёбонҳои пойтахт идома ёфта, бештар ниҳолҳои ороишӣ ва ҳамзамон ниҳолҳои сояафкан шинонида мешаванд. Бояд гуфт ки ин тадбир на танҳо ба беҳбудии муҳити зист, балки ба фароҳам овардани фазои солим ва ором барои сокинони пойтахт мусоидат мекунад. Имсол бори дуввум аст ки аз ҷониби Кумитаи ҳифзи муҳити зист дар мавсими ниҳолшинонӣ дар кӯчаҳои шаҳру ноҳияҳои пойтахт чунин иқдомҳои сабзгардонӣ рӯи даст гирифта мешавад ва ин тадбир то охири мавсими ниҳолшинонӣ идома хоҳад ёфт. бо гузарондани чунин чорабиниҳо пойтахт қадам ба қадам ба шаҳри сабз ва ободу зебо табдил меёбад ки ин барои беҳбудии муҳити зист ва сатҳи зиндагии сокинон аҳамияти калон дорад. тамошобинони азиз, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба саҳифаи варзишии барнома. аввалин мусобиқаи кушодаи ноҳияи Шоҳмансур оид ба ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон дар сатҳи баланд баргузор гардид. дар ин чорабинии муҳими варзишӣ беш аз 75 даста аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон гирди ҳам омада маҳорати худро нишон доданд. мусобиқаи ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бо иштироки 75 даста аз шаҳру навоҳии кишвар доир гардид. қобили зикр аст ки духтарон низ дар баробари писарон рақобати ҷолибу арзанда нишон дода собит сохтанд ки ҷудо имрӯз дар кишвар ба варзиши воқеан умумимиллӣ табдил ёфтааст. яке аз шеърҳои дурахшони мусобиқа Розиқзода Райҳона ба ҳисоб мерафт. ӯ бо се рақиб рӯбарӯ шуда бо ғалабаи соф пирӯз гашт. Райҳона аллакай берун аз кишвар низ баромадҳои муваффақона дорад ва дар соли ҷорӣ нақша дорад ин дастовардҳоро боз ҳам густариш диҳад. имсол ман барои мусобиқаи ҷоми Осиё тайёрии худро хеле ҷиддӣ дида истодам, чунки ин сол охирон синни соли ман мебошад ки дар наврасон гӯштин мегирам ва тайёрии ман хеле хуб аст. боварӣ дорам ки ин сол медали тиллои Кубок Азияро ба гарданам меовезам. ба таъкиди коршиносон сатҳи баргузории чунин мусобиқа дар чанд соли охир миёни наврасон камназир мебошад. ин ҳама самараи фаъолияти пайваста ва таҷрибаи ғании Федератсияи ҷудои Тоҷикистон аст ки рӯз аз рӯз барои рушди ин навъи варзиш заминаи мусоид фароҳам меорад. толори варзиш фазои мусобиқаҳои байналмилалиро касб карда бо таҷҳизоти муосир таъмин буд. дар ҳолатҳои баҳснок доварон бо истифода аз новорбардории такрорӣ ҳар як лаҳзаро бо шаффофият таҳлил намуда ғолибро бо адолат муайян мекарданд. Муҳаммадрасул Ҳасанов ки аз хурдӣ ба варзиши зебои ҷудо дилбаста аст, ҳамеша талош мекунад дар ҳамкорӣ бо Федератсияи ҷудои кишвар чунин мусобиқаҳоро ба роҳ монад ва барои насли наврас шароити мусоид фароҳам оварад. бидуни муболиға ин мусобиқа навгониҳои ҷолиб низ дошт. яке аз онҳо ба даст овардани камарбанд аз ҷониби парчамбардорон буд. дар ин бахш Аҳмедов Муҳаммад миёни мардон аввалин шуда ва бори нахуст соҳиби ин камарбанди ифтихорӣ гардид. ман аз худам хеле боварӣ доштам ки сазовори медали тилло мегардам ва хеле ба устод аминатдории худам мерасонам ки ӯ мара тарбия кард ва тайёрӣ кард ки ман биромадам дар ин мусобиқа медали тиллоро ба даст овардам. ҳадафи асосии баргузории чунин мусобиқаҳо ошкор намудани варзишгарони соҳиб маҳорат ва тақвияти тими мунтахаби ҷудои кишвар мебошад. ба гуфтаи Муҳаммадрасул қадами нахуст дар аввали сол бо сатҳи баланд гузошта шудааст ва то анҷоми сол беҳтарин варзишгарон ба клуби ҷудои Ҳоҷи Шариф сафар бархоҳанд шуд. ин гуна чорабиниҳо бори дигар собит месозанд ки ҷудо дар Тоҷикистон танҳо як варзиш нест, балки мактаби тарбия, ифтихор ва ватандӯстист. тамошобинони азиз, бо расидани тозатарин хабарҳо дар нашрҳои минбаъд шуморо ошно месозем. хайр.